Бародаро омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов. Ман наметавонам бародаро ки хоҳиши шуморо накунам, яъне ки последнее время шех қати ҷонон мезанад, садои умед қати ятая дигаш мезанад, реванши ки мешавад, чӣ хеле мешавад. Бисёри бародарро хаста карда, гарчанде ки дар бораи садои шайтонам бисёр бародаро мегӯянд материал дорем бародар гир кунамро, ман барои шуморо хаста накардам. Как никак ман наметавонам бародаро суханои шуморо дар замин монам. Барои чӣ хотире ки шумо ин маро дастгирӣ мекунем бародаро ва канали ман албатта ки бо шумо зинда е. Яъне ки хоҳиши бештари подписчико инами видеои страшилка, яъне ки марҳамат бародаро, сар мешава ози тамошо мекунем ҳамроҳи шумо як видеои страшилка ва бародаро ма як стил, як намуд контент ҷойгир карданем ки и хеле оз нест дар YouTube ва и кора мо савместна қати шумо мекунем. Яъне ки чӣ хеле ози ма якта пример кардагиам, як бародар рӯй кардагие, яъне ки мо камтар тағйир додаем нақли ӯра. Яъне ки ма бигӯм чӣ гап мешава, мисол ягон ҳолати даҳшатнок, ягон ҳолати тарсноке ки бо шумо рух додагие, шумо дар инстаграми ман дар личкаш менависен. Инстаграми ма всегда дар болои видео ҳастай. Ҳамуро дар директи ма, яъне ки дар личка инстаграми ман менависен. Мо ҳамуро рӯи навор меёрем, яъне ки просто намехонему, рӯи навор меёрем. Мисол ҳамун нақли шумо қати мо бозӣ мекунем. Примерш бози ма дар видео нишон медам, мо якташа кардагием ва ма ду варианти ҳамин кора кардана шуморо нишон медам. Шумо интихоб кунед ки кадомаш хубтара. Яъне ки ма ин ролика шуморо нишон медам, ролики дар асоси нақли як бародар кардагием, аниқтараш дар охири части охиршай нақли ҳам бародар қай туғри мегирифтаги мо аввал камтар чиз ворид кардем, барои оне ки нақл худаш кӯтоҳи бад буд, неинтерес намешид. Мисол пример ҳамин хел мешавад. Ин видеоро тамошо мекунем ва баъдан бародаро бо аз интернет як чанд историёҳои страшниро ки одамо ба навор гирифтагианд ҳамроҳи шумо тамошо мекунем ва бинависем бародаро ки ҳамин видеоро шумо кай тамошо кардастен, шаб ё ки рӯз ё ки баъди обед. яъне ки бародаро видеое ки дар асоси нақли шумо мешава, ма мояд шайна карданем, ман нишон метам шуморо ки мо ду вариант карда мин баъд мисол ҳам ки нақла шумо карден, ма ду вариант қати нишон метиҳам. Шумо интихоб кунед ки хубтараш ма кадом варианташ қати, якум қати ё дуюм қати. Якум вариант, яъне ки инами хел мешава. Бародаро ду кас дар хона шаб уже дер шидагия, бевақт шидагия, шиштагияну як кори худшона обсуждат кардисян. Ногаҳон як кори ғайриёдӣ рух мета ки ёра метарсона. Короче, братан, любой кор меша, стараться как, или кор камаш меша, сад вроде. Медом, вай хаму рӯзашки шида ку, вай соат ҳози давоним шав. Ина куҷо мешав, хеле қадар ман рафтам унҷа мошини газан заказ омад ку, пас бара ишам роз. Вақти ку яъне ки бародаро чӣ хеле ки шумо дар навор диден, устал аз ҷош берҷоа мешава. И одам ба пушт хоб буд, соз намефаҳма ки ҳаминҷа буд ё ки набуд, яъне ки ба назди чашмаш мегзара устал тез ва резка ба таи устал нигоҳ мекунад ки дар так ягон кас набошад. вақте ки нигоҳ мекунад ҳеҷ кас нест. ин кор тарси ӯра то чанде зиёд кардан мегирад ва вақте ки сарша аз таги устал боло мекунад, дар ҳамин ҳолат дар аз коридор кушода пӯшида мешававу як кас аз коридор ба комнатаи дигарӣ медорояд. дар ин хона пеш аз ин одами киртасафед як кас дига истодагӣ буд ва ӯ ай мепурса ки дар хона кияй? И мега ҳеҷ кас набуд хонада, яъне ки дари берун маҳкамай. ин кор албатта ки тарси ёра бо якбора дучанд мегардонад ва баъдан свет мурдаву гирён шидан мегирад ва вақте ки рафтанӣ мешаванд, даре ки ба тарафи коридор мебара кушоданӣ мешаванд, ҳамун чизе ки аз коридор спални рафтагӣ буд, комнатаи дигарӣ бо аз пеши он мебарояд. ба тарс бо ҳарос ҳаракат мекунанд ки свети коридора гирён кунанд. вақте ки свети коридора гирён мекунанд, дар коридор уже ин чиз набуд.
вақте ки ба берун мебуранд дар коридори калон, дар аз пӯшон тарақас мекунанд, мегарданд, нигоҳ мекунанд, ҳеҷ кас нест. Не ки баъдан як чизе пайдо мешавад ки ӯро сахт метарсонад. яъне ки бардоро инаи варианти якумаш буд ки нақли шуморо мо бозӣ мекунем, ба тариқи бозӣ нишон медиҳем ва ҳамуро бо ман нақл карда шуморо нишон медиҳем. яъне ки инами хел. Ана варианти дигимаш чӣ хел мешавад? Ҳамин видеоро просто целиком бе иштироки ма тамошо мекунем. яъне ки инами хел. Короче, братан, любой кор меша. Стараться кайф, кор камаш меша, сад рӯзе. Медонам, вай ҳамон рӯзеш ки шида ку, вай соатҳои дувним шав. Ина куҷо мешав хеле қадар ман рафтам унҷа мошини газан заказ омад ку, пас бара Ишам роз. вақте ки ку Что ҷаноба? манава тухи бехам мурат ҳастам бесан бихирем ва бардоро шумо нависем дар комментария ки вақте ки мисол ҳамин хел нақлҳоро ки агар дар сари ягонтаи шумо рух дода боша ягон историяи страшниву мо дароӣ кардем, мо ҳамуро бисозем, бозӣ кунем дар ҳамун нақшҳои нақли шумода дар асоси сценарияи шумо. яъне ки ма ҳамуро дар ҳолати снимат карданмон ҳамин хел ранги дигим вариант монам рава ё ин ки ранги якум вариант вори хидм гапои хидм хати комментировать карда монам. интихоб кунед дар комментария бинависед якум вариант хуба ё ин ки дигим. ва хиди вообще ҳамин идея шумода чӣ хеле махкула ки ҳамин хел историҳое ки шумо модароӣ мекунем мо ҳамиёро бозӣ карда шумода нишон медиҳем. ина биёем бародора як контенти нав, контенте ки не толка Есим Шарипов, ира мо ҳамроҳи шумо мекунем. автораш ҳамаи мо мешавем, яъне ки вес канали Есим Шарипов мешавад автораш. ва инак бародоро тамошо мекунем як чанд историҳои тарснок аз интернет. дар ин видео бародор автори видео дар байни ҷангал як башняи партофтагиро мебина дар ними шав. намедонам бародор агар шумо ҳам хел чиза бинед дар ними шав мефоратон ки болош буроя нигоҳ кунед. ҳай боша болош мебурая мебина ки чия. вақте ки болош баромадаиста ягон чизи интересни намебина беғарз аз оне ки дар лесинсо бинем паррандаҳо чӣ кор кардиян, дальша мебинем чӣ гап мешавад. ва вақте ки ба лесинсо баромадаиста чӣ хел овоз мешнава. Бисмиллахи рахмани рахим. في صوت تحت في صوت تحت هنا شوفوا вақте ки ба ин тараф нигоҳ мекунад як суроб як чизи ба мисли одам мебинад. ва автори ҳамин видео ин видеоро чӣ хел нишон дод. дар зери видео менависа ки ин одам дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекунад. шумо афти одама нигоҳ кунед, яъне ки иҷа вообще барои зиндагӣ туғри намегирад ва агар дар иҷа ки зиндагӣ кунад лесинсо ба назар намераса ба он намуд лесинсае ки ба болои ӯ ягон кас биравад, мумкин бупара ёдам. ва автори видео бардора аз подписчикош мепурсад ки шумо чӣ фикр доред, ҳами реалние ё ин ки призракае. ва ма бародоро боша аз подписчикои худам мепурсам ки ҳами реалние ё ин ки пастанова. яъне ки агар фикри шахсии маро пурсед, ма фикр мекунам ки бештар ба пастанова монанди дорад, мисли видеои кардаги мо ворид. ва агар интересни боша бардор тарзи ҳамон видеоро мо чӣ хел тайёр кардем нависед, ма мепартам дар канал. яъне ки барои чиш ма дар иҷа мегӯям ба пастанова монандае ки то ест ки сюжет ҳичи нестае. просто одам хе пайдо мешавад, мерава бо темболи рӯша нишон наметан. барои чӣ? барое ки хай рӯша нишон будӣ, мегӯянд ҳо мо туро дидем дар фалон видео будӣ. ва агар одаме боша ки дар ин ҷа зиндагӣ мекарда боша, чӣ ба дар лесинса пай пош нестае. дар ин бора чӣ фикр дорем бародаро, фикротна дар комментария бинависед ва ҳамада хайр то видеоҳои оянда.